бонки ҷаҳонӣ қароргоҳаш дар Вашингтон рӯзи 7 август тасмими ихтисоси қарз ва кӯмакпулии иловагӣ ба хадамоти обуҳавосанҷии ду ҷумҳурии Осиёи Марказиро эълон кард. Ин муассисаи байналмилалии молӣ дар хабари расмӣ навишт, ки ихтисоси маблағ дар ҳаҷми 11,5 млн доллари иловагӣ, ки рӯзи 1 август тасдиқ шудааст, ба барномаи навсозӣ ё модернизатсияи бахши гидрометеорологияи Осиёи Марказӣ равона мешавад. Ин маблағ барои дастгирии хадамоти обуҳавосанҷии Тоҷикистону Қирғизистон, ду ҷумҳурӣ дар баробари офатҳои табиии заҳпазир ва ба хотири коҳиши хатарҳои тағйироти иқлим дар оянда дода мешавад. тарҳе, ки соли 2011 эҷод шудааст, пешгӯии дақиқтару босифаттари вазъи обу ҳаво ва тағйироти иқлим дар Осиёи Марказиро дар назар мегирад. Як ҳадафи дигари он кӯмак ба талошҳои ҳукуматҳои маҳаллӣ дар амри ҳифзи сокинон аз таъсирҳои манфии офатҳои табиӣ мебошад. Лилия Бурунчук, раиси барномаҳои Осиёи Марказӣ дар Бонки ҷаҳонӣ гуфтааст, ки дар 90% ҳолатҳо хатарҳои марбут ба вазъи обу ҳаво боиси фоҷиаҳои табиӣ дар ҷаҳон мешавад ва қаламравҳои муайян дар Осиёи Марказӣ ҳам истисно нестанд. Ӯ мегӯяд, пешгӯии саривақтӣ ва дурусти тағйироти ҳаво метавонад ҷони одамони зиёдро наҷот диҳад ва ҳам ба бахши саноату кишоварзӣ мусоидат кунад, то ки бо назардошти хатарҳои тағйироти иқлим амалҳо саривақт анҷом шаванд. Бонки ҷаҳонӣ бо ҳукуматҳои Осиёи Марказӣ дар амри беҳбуди иттилоъ дар заминаи тағйироти иқлим аз наздик кор мекунад, гуфтааст Бурунчук. Дар қаламрави Осиёи Марказӣ, Тоҷикистон ва Қирғизистон аз кишварҳои заҳпазир дар баробари хатарҳои табиӣ мисли обхезиҳову кӯчиши хок, хушкиҳову бодҳои тунд ба шумор мераванд.